тоҷикистон хурд тоҷикон бошанд дар ҳама минтақаҳои олам, яке рафт барои сайру гашт, дигаре барои тиҷорат ва кори доимӣ ва ҳатмист донистани нарху наво дар бозори ин ва ё он кишвар ва чӣ тавр роҳ ёфтан ба давлати дилхо наздик. Бародари тоҷики мо барои рафтан ва ҷои кору нарху наво дар шаҳри Дубай наворҳое омода мекунад, ки дидан ва донистанаш барои шахсони корҷӯ ҳатмист. Дубай тиҷӣ маҳз барои шумо аз шаҳри Дубай. Tegareni ba mazai rangi tönest dari zamin tei balantara kosmos Da sale moi mai da osmona moi mai rangi tönest digarostros Tegareni ba mazai rangi tönest dari zamin tei balantara kosmos Da sale moi mai da osmona moi mai rangi tönest digarostros Модели пеш Instagram да вақте уқар мена ай удан нест ганда Дунём рӯшан меша вақте да сторис механда И дарандаи ваши да пешита меша панда Ти да подписчик ма ай давраи алифбо бе Instagram сторис ҳар рӯз мекам тамошо Якка да байни миллион Тегарени ба мазаи ранги тунест дари замин Теи баландтараи космос Da sale moi mai, da osmona moi mai Rangi tönest digarostros Tegareni ba maza Rangi tönest da ilzam Tui balantara kosmos Da sale moi mai, da osmona moi mai Rangi tönest digarostros Чизе байни мода меша тарафи бади шанаби Мадам мефора вақте ма гап мезанама те хапи Хетака оқи наги По-любому те айтаги Традам айдаки камеди дама мегуфтам май Зиндаги нестаю со Мераси ба ҳавасо Та ай софи да соп Те дехтари расо Тера то имрӯза ба эркаги кадан калоне Ки имрӯз тера мехара барон ба миллион Тегарени ба мазаи ранги ту нест дари замин Туи баландтараи космос Da sale moi mai, da osmona moi mai Rangi tönest digarostros Tegareni ba mazai Rangi tönest da ilzam Tui balantara kosmos Da sale moi mai, da osmona moi mai Rangi tönest digarostros Зинда бошем, саадаманд бошем. Апай Сабрина як дақиқа шуморо мумкине апаҷон? Аки то инҷа омадан як қадам дига чия ки? Бениҳоят апаҷон, мо мухлиси шумоем, тарафдори шумоем, зинда бошем. Бовар кунед дар ҷои шумо будан ман боварӣ дорам 1000 кас орзу мекунад, ман кай Сабрина мешавам, кай 400 чанд ҳазор одам омада ҷамъ мешавад. Барои мехоҳам апаҷон аз забони ширинтон як бор ҳай мардума табрик кунен, чӣ таманниёт дорен, чизе мехоҳен, ҳамин дар ихтиёри шумо апаҷон. Салом алейкум меҳмонони азиз, ҳама каса хуш омадем ба тарабхонаи барҳавои Фарғона. Ба ҳамаи шумо истироҳати хушро таманно дорам. Ягона чӣ мехоҳам дар ин соли нав? ҳар чизе ки кино надовате ки дар соли 2019 доштед, як тараф гузоред ва соли 2020ро, соли 2020ро бо саҳифаи нав оғоз кунед. Ба ҳамаи шумо истироҳати хушро таманно дорам. Азизам, хуш омадед. Ташаккури зиёд. Зинда бошед. Апай Сабрина, ҳазор омад. Саволи иловагӣ бошад марҳамат. Саволи иловагӣ, шумо ҳамин калимаи 20-20-та бениҳоят хуб талаффуз кардед, на? Мақсад 02-02 20-20. Мақсад ҳамин 20-20 гуфта шумо чиро дар назар доред? Мақсад соли ҳама якҷо шаванд, соли ҷуфтай, ҳама соҳиби фарзанддор шаванд, чӣ шаванд? 20-20. Ина пок боша мегем кадоми соз бошен, саломат бошен, не ки 20 шид бояд ягон ҷуфт шавад. Бахшиш. Умуман ҳамин рақами 20-20 зебо аст. Ба ҳамон хотир ман фикр мекунам ки зиндагии одамон низ ҳамин сол ҳамаш хуб мешавад, рӯзгори хушро мебинад, корашон ба мисли 20-20 мешавад. Зинда боша апаҷон. Дар симои ҳамин 20-20 ман гуфтанӣ ҳастам ки
соли 2000 мақсад 20 дорад то имрӯза хеле навигарӣ шуда паҷонам хаста мо мехоҳем ки бо тосли шидан ҳама қайдига навигарӣ шавад боз мисли апай сабрина бо як кас дигарам шогирд тайёр кунам дар ҷои худчон хизмат кунам ман рости худро устод ҳис намекунам мешавед устод ман то ҳол фикр мекунам ки ман шогирд ҳастам не ки пайравони шумо бисёр ҳастанд апаҷон ман фахр мекунам зинда боша апаҷон бигзор ҳама вақт халқи сарбаланду хирсанд боша апаҷон ҳардон якҷоя мегӯем ки соли навтон муборак зинда боша апаҷон сарбаланд боша апаҷон бениҳоят салому алайкум модаро ва хоҳарои азиз ман як байти модар тайёр кардам барои тамоми кулли модарои азиз як ҳафта боз омадам бар тои қиблаи умед эй модари ки ҷону дили ман фидои ту модарам ҷон Hey modaram, modaram, John modaram, modaram. мусиқи зинда я байти дига абдурозиқ зинда мехонам баъд туёна меравам розӣ гӯш мекунем ҳама каса абдурозиқ ҷон ту мехондам сараш кӯ Бародарои азиз як суруди ошиқӣ акум ҳозир чӣ карестамуш агар ки ягон камбудӣ шава бахшиш якум мороз ҳозир чӣ карестам Just